Не, мо инҷо ошхӯрӣ омадем, ки моро қабидан, ки меган суруд хонем. Мо ёру бародарон парешон чаро, аз маҳфили якдигар гурезон чаро? Худо кунад, ки дар хонадони ҳамамон ҳам хел чунин хурсандиҳо бошад, хизмати якдигар да бошем. Зинда боша, Қурбон. Худо хоҳ. Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок боваринок аст. Аст. Ҳамин падари шаҳа туи хатматуша хел гузарондагӣ. Туи зангиришам. Туи зангиришам, ина зангири бача, худо хоҳ. То 200 мерам. Беҳтарин. Соли 2000 чанд буд, мумкин туи момай мара гузарондага ё день рождения ша гузарондага. Соли 2098 буд, 99 буд, акай шудӣ ё туи бобо мара. Рости гап, дӯстони азиз, ман нафаҳмидум. Ай телефонаш нишон дод, аки Шодиҷон. Оти 103 да қанша бизани и бача. 301. Е, 301. Ёрони неку, ёрони ҳамдам, бошед бо ҳам хушбахту хуррам. Бахти ту хушбод, келини хушрӯ, зебанда бошад домоди дилҷӯ. Бахти ту хушбод, келини хушрӯ, зебанда бошад домоди дилҷӯ. Туи муборак, Саид. Анака ма ҳамира қуш карданем, ки як суруди меҳри бародарияй насиб боша. Ба наздикиш акай Саъдиҷон ваъда дод, ки клипша вай бозӣ мекунем. Бозӣ мекунем, ҳамакаса вай мекунем. Ҳамин суруда мехонем, ки меҳри бародари мо ҷудо нашавад. Саломат бошед. Мо ёру бародарон парешон чаро, аз маҳфили якдигар гурезон чаро? Сари ҷамъи мо хотири модар будааст, сари ҷамъи мо хотири модар будааст. Баъд аз сари ӯ ҳазину ҳайрон чаро, парешон чаро, гурезон чаро? Худовандо, ягон вақт мора баъди сари модар парешон накунад. Ҳама вақт сарҷамъ бошем. Саидҷон, туи муборак боша. Агар зинда саломат бошем, ҳама касе биёем, туи фарзандота хизмат кунем. Зинда бошед, Дилшод. Ҳамамон гап задем, ҳамин ду бонуе, ки имрӯз дар байни мо ҳастанд. Ҳа, устоҷон, мо байни ҳам қадар одамо дар шоҳидӣ мегзарем, ки оҳанга кай мекунем, оҳанга? Насиб боша, кай вақте шумо гап задем, ина пага биёем, пагаи дига биёем. Рӯзи панҷшанбе. Панҷшанбе. Саломат, зинда бошед. Ина бача яка Шодҷон омад ина. Э, де ҷан тағомай. Ҷанай, ҷанай, кас наворда будан, наворда. Наворбардори беҳтарин ам шахсият. Ҳати шаҳ. Ҳати шаҳ, як ҷа биё. лаҳза. Э, ина ша, ина мия. Дӯстони азиз, нагуфта намонад, тахминан як 10 сол пеш, зиёдтар, мо дар тӯи ҳами шаҳбача хатнатӯй шуда будем, ҳамроҳи Дилшод, ҳамроҳи устод Раҷаби Назар, Анвари бародармон. Ина насиб буде, бо дар тӯи шаҳбачагиш омадем. Ин пас хеле бурем, ки дар авза гирифт. Значит, шумо набуридед. Мебуриден. Саломат бошед. Ташаккур барои суҳбататон. Зинда боше. Ҳаматон миннатдор, ки ирӯз дар бари ма будем. Як бор дига ҳазор раҳмат. Ягон камбуди аз тарафи мо боша, узри зиёд. Апа манҷа, апа. Бахшиш боша камудӣ. Ҳама садай Қурбон мегам ба пеш, акай Қурбонҷон, хидам ҳазор раҳмат барои поддержка. Як бор дига ҳазор раҳмат. Амакит мурд. Ва гуфтанам она, ки ҳама ҳами ҳунармандо бо даъвати ака омадаган. Саломат боше. Ака. Худам. И амак нест, мада ака, ака. Саломат боше. Худованд ҳазорсола боши, дарди сар. Худам, додарҷон, бисёр ҳунарманди хуби, ровии хуба. Ҳама хаса, Шодиҷон хиту мегара. Қати ма чор туи бепул баро, насиб боша. Ёд мегирам. Яке ӯ гурӯҳ ки мегарди, алиш ки.